Anonymizującym historii makulna na odejść miasta. Aj mi hero ciechą. Aj mi hero ciechą to uzda. Kuna kreda gula gal to dziewczata bortmika. Balinsa to słaba gryfti madawi mikali. من شد همین دو پتر ما چی گفتم گوش کنه نه در مای شاید رمضان همون دانی دیوانو را بجکن اما شما شوهر نرگان یعنی خیلی مزانتون خیلی نفستون میگیره میم شو ساعت 5 سحر بود که істория мондам барои ки имина баноз блогери чшмуш ини хеле айко каҷала гушкумара ты аҷинаи маймун ҳама дар назари ты чиркая ты худу то заҳаке боиҷада ба мара золушкара пеши рӯи ма меораву золушка тра хубут кадай гушкумара соат 5 саҳар буд 4:30 буд да каручи як видеое пеши ма биромад дар ҳамон видео гуфтагие ки ма пулу додам ту рекламаи мара накардӣ дар анаму видео ма комментария кардам ки мара баъди комментария кардани ма ҷошда гирифт мада смс нависон ки хола изо намекашӣ ту паданалат изо намекашӣ пули мора гирифтай якумш ки ма хола нестам баъди 70 намуд мардак мегӯяд ягон дадистр ягон коргари тирмаи сезона ғалтидагие ин савола будиш ки ами муниса дар онҷо будагие ё набудагие патра барои як калима гап сурата бировардан дар пишти решотка ранги маймун будӣ вақти ягон маймуна ман хуб ки бо суратат на ягон ҷо набудам гунаҳгор будам чизе будам набудам ариза кардам ва ҷавобу саволма дар назди қонун додам кадоми ариза кард накард айболои ман айболи ягон тиш хафа нестам ман гунаҳгор будам ҷавобу саволма додам ман штрафи давлат 110 000 мегӯяд фақт сезо тирма ман уведе мерам тра файрод мекунам биё доказат мекунем ман штрафи давлат 110 000 сомон споридагиме бесоҳиби ҳаром ман ҷавобу саволма додагиам ман як бор дар зиндагим рафтам хеле кор шид ту ҳар рӯз мерай дар ур талоқ дадод дар МВД талоқ дадод дар хуҷан талоқ дадод ту чи ай хонаи бахта чидагият ман даҳани пияндарат меринам паданалат хона надорам ту хона дорӣ паданалати чӯр умри ту хеле ба додан дар калянбаро гузаштагиай очаи худат раҳат наметанам ясмочатана рӯзиш нарасайт раҳат намета хонаи хоҳараш дар партидагия хоҳари ма ду хонара гирифтаи як хона кадагиай 5-6 хона дар ихтиёр май ку ту бира як сутка раҳат мета як сутка ҳам хоҳарат қатишуш раҳат мета раҳат намета шармдагишона изо мекашанд ягон кас тра раҳ намета намечи даҳани ту ма биринам ту ягон девонаи наркомани кончни аром яке мезани яке меқапад ма дар даҳан тоонхелӣ ку гӯҳма мезанам гӯҳи мара кам бихӯред любой ҷо бира ариза менависи суди гага мерай чӣ кори мерай бикӯ ки ҷо худа публика дар нишон метӣ гадои ҳаром дар баъди ман задагия инами бовар мекунӣ дар баъди киси ман задагия инами гадои ҳаром ҳам тилора гирифтагия ҳам духи қиматш додагиям ҳам сумуш додагиям рекламаи мара накард байда ҷанг шид ман ҳамун одам қади блокем якдигара ман дугонаи намура ба хубӣ гуфтам ки ҳамунро бугӯ рекламаи мара бикуна накуна чизои мара возврат куна ай намуҷа ҷанг кард история шодалика боина бухесте бо мара история кесте чум чӣ гуфтестай ба худо қасам дар даҳани пияндарат меринам дар даҳанаш меринам бо ҷавоб та мегӯм ту ки қатимаи хели дастаи ман расидестай я проституткае ки вес калянбарода тра гӯйдагиян я гудаки ҳаромӣ кадагӣ ту бо га мезани сука бия мусор миём ку нестат мекунам падари ту наъла ту зури мада занг биза ки ҷо история мекунӣ ту ягон одами ба обрӯ бошӣ